дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. умедворам ки ҷолиб аст ва умедворам ки шумо албатта тамошо мекунед якҷо бо хонавода, наздикон ва пайвандон. хуб, дар бозии имрӯзаи мо тиме иштирок дорад ки дар мавсими нав маротибаи аввал иштирок мекунанд ва ман умедвор ҳастам ки бо истифода аз дониш ва таҷрибае ки хуб доранд, албатта муваффақ мешаванд. ва ҳамаи онҳое ки кӯшиш мекунанд ки дар ин барномаҳо иштирок кунанд, онҳо аллакай мешавад ки барои ҷуръаташон онҳоро ғолиб гуфт, ба хотири он ки на ҳама ҷуръат мекунанд меоянд ва на ҳама ҷуръат мекунанд ки ба саволҳое ки ба назар хеле душвор метобад ҷавоб диҳанд. ин тим ном дорад шифо ва аксаран аз ине ки аз бачаҳое ки дар донишгоҳи тиббии тоҷикистон таҳсил мекунанд таркиб ёфтааст ва фикр мекунам ки барои бачаҳо низ як таҷрибаи хуб хоҳад буд. ва ман шуморо бо ҳайати тими шифо ҳоло шинос мекунам. аҳлиддин ҳамдамов, асрор исомҷонов, шоҳрух файзов, шаҳриёр ашуров, низомиддин сафаров ва сардори даста муслиҳиддин раҳимов. бачаҳо, ман барои шумо муваффақият орзу мекунам. умедворам ки шумо ҳамчун тамошобин будед то ин вақт ва аллакай бо қоидаҳои бозӣ ошно ҳастед. хуб, як дақиқа вақтро медонед ки чӣ гуна бояд истифода кард. шумо метавонед ки бисёр роҳат баҳс кунед, мубоҳиса кунед, вариантҳоро пешниҳод кунед. вақте савол пешниҳод мешавад, кӯшиш кунед ки як ҷумлаи, нимҷумлаи ҳамагӣ бинависен савола. хуб, ва вақте ки навишта рӯбарӯи шумо аст, ҷавоб ёфтан осонтар аст. хуб, ва ба саволҳо албатта таваҷҷӯҳ кунед, зеҳн монед ва албатта ҷавоби дуруста пайдо мекунед. қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. аз ин хотир кӯшиш кунед ки ҷавобҳотон пурра дуруст бошанд. муваффақият мехоҳам. марамат, рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 2, таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он нависанда мард менависад ки чунон ки падарам дид, менависаду дар он мактаб ман саводи амиқ гирифта натавонистам ва маро ба мактаби духтарона дод. дар мактаби духтарона чанд ҷуз аз бедил ва чанд ҷуз аз ғазалиёти соҳибро хонда дар 10-солагӣ мактабро хатм кардам. шумо гӯед ки аст муаллиф? خب محترم روی ما میتوانیم که در اینجا از وقت استفاده نکنیم چون که در این سوال اعضای دسته گروه ما شهریار جواب میدهد. مرحمت شهریار. محترم روی، نویسنده که شما در سوال یادداشت شدید این صدرالدین عینی یعنی اساسگذار ادبیات معاصر تاجیک می باشد که در اثر خود مکتب کهنه همه این گفته‌های شما رو نویسانده بود. و این در یادداشت‌ها هم هست که گفته است که چنان که پدرم دید. خب می‌نویسد عینی در یادداشت‌ها در آن مکتب من سواد عمیق گرفته نتوانستم و مرا به مکتب دخترانه دادند. بله. خب جواب کاملا درست است. مبارک باشد. اینجا درباره استاد عینی میرفت و نوشته‌ها و خاطره‌ها و یادداشت‌های او.
саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тобистони соли 1997 дар яке аз осорхонаҳо дар Голливуд як экспонатро ба толори дигар бурданд. толори нав толори қотилон ва одамхӯрон буд ва аз толори шарафи варзишӣ ба ин толор ба толори одамхӯрон овардани ин экспонат ба кадом маънӣ буд? гап дар бораи кӣ меравад? чаро чунин карданд? тобистони соли 1997 буд. дар яке аз осорхонаҳои чеҳра ва муҷассамаи мардумон дар Голливуд як экспонатро аз толори шӯҳрати варзишӣ ба дигар толор бурданд. толоре ки он ҷо толори қотилону одамхӯрон аст ва гӯед ки гап дар бораи кадом экспонат мерафт? чаро чунин карданд? марамат як дақиқа вақт фикр кунед. варзишгар ключовой савол. Варзишгар соли 90 Голливуд варзишгар. Голливуд ҷои филмҳоро сиёмка мекунад, мақсад Ҳиндустон. осорхонаи Голливуд зина чӣ даємо ай Голливуд Америка. актёрои Голливуд чӣ мекунанд? варзишгар барои чӣ мақсад камон ҷои одамхӯрон бахшиён? одамхӯрон ва бахшиён савол бояд мо чӣ барои чӣ вай чтобы одамхӯро бутарсан ай ҳамон сиёмка мумкин кардаги боша ҳамон вақте кино симат кардаги ба ҳасаби ҳамон аз варзиши ба экспонат ба толори одамхӯрон буд. экспонаташ актёра не ин муҷассама ҳайкал инҷа будан мош барои ягон симои безебки дошт барои тарсондан бошад як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? мо як пешниҳод дорем. марамат агар иҷозат бошад, дар ин ҷо аъзои даста ба як хулосае омад ки шояд ин ҷо аз сабаби эволюсия буд, яъне ки гузариш аз як давра ба давраи дигар. яъне чӣ хеле ки мо медонем мегуфтанд ки яъне одам аз маймун пайдо шудааст. шояд ҳамин экспонат як шакли бад дошт ва ё як шакле ки яъне гӯем ба як ва баъд чаро ин аз соли 1997 кучондан бурдан барвақттар не? соли 1997 ин ба қавли мардум дина рӯз буд. бале шояд барои намоиши ягон филм бошад. барои намоиш яъне ки ин ба назартон экспонат чӣ буд? Кӣ буд экспонат? Чӣ буд? оё барои тарсонидани ана ҳамин одамоне ки мақсад ваҳшӣ буданд, барои тарсонидани ҳамино шояд истифода карданд. барои тарсонидани онҳо киҳо? ҳамоне ки муҷассамаҳошон дар ин толор буд ё ки мизоҷое ки медаромаданд, тамошобиное ки медаромаданд тамошо мекарданд? тамошо мекарданд. хуб ин чизое аст ки шумо дар фосила як дақиқа бояд фикр кунед ва ҷавоби шумо чи аст? ҷавобе ки кӯтоҳакак чи аст ҷавобтон? ин чӣ экспонат буд? ҳамин эволюсияи одам. эволюсияи одам. бале шояд экспонате буд ки ба эволюсияи одам ба эволюсияи одам иртибот дошт. бале бояд гӯям ки ҷавобҳои шумо дуруст нестанд. вақте ки Тайсон дар яке аз муҳорибаҳояш гӯши як варзишгари дигарро газида буд, ба ёдтон аст? баъди ҳамин ҳодиса экспонат ин ҳамон муҷассамаи Тайсон буд ки аз толори шӯҳрати варзишӣ гирифтан толори одамхӯро бурданд. яъне ки як чизи нимшӯхӣ ва нимҷиддӣ буд ва дар ин бора тамоми дунё ва дӯстдорони ин намуди варзиш суҳбат мекарданд ва ҷавоби дуруст ҳамин буд, ин муҷассамаи Тайсон буд.
саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт барои таъмир кардани муҳаррики мошин ва қисмҳои дарунии мошин дар мошинҳои Willys-MV яъне он чизро махсус насб карданд ки дар гирди меҳвари худ тоб мехӯрд. дар гирди ос ё меҳвар тоб мехӯрд. шумо гӯед ки дар мошинҳои Willys-MV ин чӣ буд ки мақсад аз ин навгонӣ яъне дуруст таъмир кардан ва дар вақти таъмир яъне бисёр мувофиқ будани ҳамин ҳолат буд. ҳамон чиз гирди меҳвари худ тоб мехӯрд ва вақте ки таъмир зарурат ба таъмири ин мошин буд, махсусан муҳаррик, қисмҳои дарунии мошин, ҳамин чиз ба ронандаҳо бисёр кӯмак мекард. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад? Чӣ буд ки гирди меҳвар тоб мехӯрд ва барои таъмир бисёр мувофиқ буд? маромад, як дақиқа вақт фикр кунед. шамолдия мошина мебардора кун вентилятор мега барои вақте ки мотор кор мекунад моторро гирди меҳвараш давр мезад. Инҷо вентилятор боли мақсад тугри мегирад. механика таъмири насб бале вақте ки гарм шамолдия Шамолдия. ё Ба ба истилоҳ гуфтам. ба истилоҳ ба истилоҳ Камуш дар варианти дигар буд? маромад, вақти шумо ба охир расид. Ки ба савол ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад? муҳтарам ровӣ, ман ба ин савол худам ҷавоб медиҳам. Шояд ин ҳамон қисми мошин, ин вентилятор, яъне ба истилоҳ гӯем шамолдиҳаки мошин буд. шамолдиҳаки мошин. ва вақти таъмир чӣ кӯмак мекард? гирди ос ё меҳвар чарх мезад, тоб мехӯрд? вақте ки вай Чӣ гирди кӯмак ҳамон меҳвар чарх мезад, тоб мехӯраду вай ҳамон муҳаррики мошинро гӯем хунук мекунад. вақте ки мошин гарм мешавад, ин бошад хунук мекунад. Вентилятори шумо мошин доред? Аммо шамолдиҳаки мошин тоб намехӯрад ва меистад, фақат рӯ ба рӯи муҳаррик шамол медиҳад, рӯ ба рӯи радиатор шамол медиҳад, шамол барои ки онро медиҳад. хунук кунад. яъне гирди меҳвар ё ос тоб намехӯрад вай. яъне шумо фикр мекунед ки дар мошинои Willys-MV онҳо чӣ тоб мехӯрданд, ҳамин тавр? барое ки шамолдиҳа агар тоб хӯрад, тарафи беруна шамол медиҳад, ки ба ин зарурат нест дигар. не агар касе мошин дошта бошад. хуб, чӣ варианта пешниҳод мекунед? ҳамин варианта қабул кунем? Надорем хай вариант дигар. сардори даста чӣ мегӯяд? дар мошинҳо барои масалан таъмири ҷории мошинҳо, муҳаррики мошин, як чизе буд дар мошинои Willys-MV, гуна мошина буданд, аъзои ки даста гирди якчанд меҳвар чарх мезаданд, яъне ки тоб мехӯрд ва ин вақти таъмир бисёр мувофиқ буд, бисёр кӯмак мекард барои ронанда. масалан ҳоло ҳамин чизе ки нест, дар вақти таъмир метавонад камакак мушкил ба миён биёяд. маромад, чӣ ҷавоб доред? дар ин ҷо боз яъне бо маслиҳати аъзои даста яъне ду ҷавоби иловагии дигар мо дорем. Хуб. яъне шояд дар ин ҷо дамкрат, яъне ҳамон вазнбардори мошин ва ё ин ки калиди мошин шояд бошад. чӣ бошад? ключ, калиди мошин. калиди мошин бошад. ключ тоб медиҳад ку мақсад ҳамон парчимехоро тоб медиҳад. муҳаррика ба таври механикӣ ба кор медаронанд, ҳамин тавр аст. калиди калони мошин ки аз пеши мошин мошинҳои шӯравӣ машинан доштанд. дар зилҳо ҳастай гӯем. бале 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 ба таври механикӣ мошина чӣ кор мекарданд? тоб тоб медоданд. хуб, ки фикр кард ин ҷавобҳои ин нодурустро?
ин ҷавоби нодурустро асрор исомҷонов аъзои даста пешниҳод карданд. ҷавоб нодуруст аст. инҷо гап дар бораи чароғҳои мошин мерафт. чароғ дар ҳамин мошинаи вилсмв чароғҳо масалан тарафи пеша рӯшанӣ мекунанд. Не вақте ки шумо дар торикӣ дар роҳ мемонед, ҳамон чароғҳо гирди оси худ ё меҳвари худ тоб мехӯранд, тарафи даруни мошина рӯшанӣ мекунанд. тарафи даруни мошин ки таъмир кардани мошин чӣ мешавад? осон мешавад. вале вақте дар торикӣ агар мошини шумо таъмирталаб мешавад, шумо боло мекунед ҳамон капоти мошина, дигар бояд ба таври сунъӣ ба воситаи телефон ё чизи дигар рӯшан кунед, зеро ки на ҳама мошинҳо худашон таҷҳизоти худкорӣ рӯшандиҳӣ доранд. хуб аммо ин чароғҳо махсус сохта шуда буданд ки тоб мехӯрданд тарафи дарун ва муҳаррика рӯшан мекарданд. дар дигар мошинҳо ин чиз мушоҳида намешавад. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар канори як минтақаи аҳолинишин дар соҳили дарёчаи Сетун як коргоҳи таъмири киштиҳо мавҷуд буд. хуб ва соли 1934 бо тавсияи Горки онҷо як чизи дигар сохтанд. чӣ сохтанд онҷо? яъне дар шафати як минтақаи аҳолинишин дар соҳили дарёи Сетун як коргоҳи таъмири киштичаҳо буд, киштиҳо, қайиқҳо. ва соли 1934 бо тавсияву бо машварат ё маслиҳати Максим Горки дар он ҷо як чизи дигаре сохтанд. чӣ сохтанд он ҷо? ҳамин аст савол. марамат 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. максим горки чӣ нест нависанда китобхона боша таъмир карда меистад. бале дар вақти таъмир чӣ кишти ронанда кишти метавонад биштар майли кишти бачаё наи мизоҷон мақсад шитоби китоб кишти соз шавад, беҳуда нагзарад, ба китобхона гузаронад. назди неки аҳолинишин ҳаминҷо гуфтам. китобхона нево китобхона асарои мумкин Максим Горки маҷалла як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ, ба ин савол аъзои даста аҳлиддин ҷавоб пешниҳод. марамат муҳтарам ровӣ, дастаи шифо мо аъзоёни дастаи шифо ба хулосае омадем ки аз сабабе ки Максим Горки ин нависандаи бузурги рус астай, мо фикр мекунем ки вақте ки ронандаҳои киштӣ меомаданд ё ки қайиқҳои худашонро вақте ки меоварданд, барои он ки вақташон беҳуда нагзарад, дар он ҷо як нуқтаи китобхонӣ сохтанд. китобхона сохтанд он ҷо? як ҷо нуқтаи китобхонӣ. барои чӣ? барое ки вақти онҳо беҳуда сарф нашавад. агар камак фарохтар фикр кунем чӣ? васеътару фарохтар фикр кунем чӣ? рӯзномаву маҷаллаҳо вақтро барои беҳуда нагузаронанд. ғайр аз китоб он ҷо рӯзномаву маҷаллаҳоро гузоштанд. бале ё ки хабарҳо метавонад ки радио бошад, нуқтаи ахборот
нуқтаи ахборот барои як нуқтае ки онҷо ҳам китоб буду ҳам газета буду ҳам радио буду ҳам телевизион буду ҳамихел беҳуда сарф нашуд. мардум телевизор тамошо мекард радио гӯш мекард не, китоб ман мехонд соли 34 ҳамихел набуд. метавонад ин бошад бале барое ки Максим Горький ин нависандаи бузурги бале хуб ҳамин аз ҷавоби шумо ина қабул мекунем. Ташаккур мегӯям. ёдрас мешавам ки онҷо қайиқҳо таъмир мешуданд, табдил ба шакли дигар мекарданд, яъне такмил меёфтанд, намудшона дигар мекарданд ва номи Переделкина аз ҳамин ҷо пайдо шуда буд. хуб ва як ҷои бисёр роҳат ки буд, Максим Горький пешниҳод карда буд ки онҷо як шаҳраки нависандаҳоро бисозанд, яъне бустонсаро барои нависандаҳо бисозанд ва онҷо ҳамин бустонсаро барои нависандаҳо буд ки бо пешниҳоди Горький сохта шуда буд. як шаҳрак буд ки онҷо нависандаҳо роҳат метонистанд ки эҷод кунанд. барои ҳамин ман гуфтам ки фарохтар фикр кунед, васеътар фикр кунед, яъне ҷои васеътар аст онҷо, метавонад ғайр аз китобхона боз як шаҳраку як бустонсарои нависандаҳо бошад. хуб ин гуна нуқтаҳо дар кишварҳои гуногун замони шӯравиам ва ҳоло ҳам ҳастанд, буданд он вақтам ва мардум барои навиштани асарҳои калонҳаҷм моҳҳо дар ҳамин гуна ҷойҳо зиндагӣ мекарданд, эҷод мекарданд ва беҳтарин асарҳои худро менавиштанд. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар гузашта ҳар римии доранда ё сарватманд як ғуломе дошт ки махсус дар вохӯриҳо, дар нишастҳои хоса бо ширкати меҳмонони зиёд ҳамеша канори хуҷаинаш буд ва дар баъзе ҷоҳо омада, масалан дар адабиёти русӣ дар баъзе манбаъҳо ки онҳоро номенклатор мегуфтанд, ба истилоҳ номенклатор мегуфтанд. шумо гӯед ки вазифаи ин ғулом аз чӣ иборат буд? савол фаҳмо аст? муҳтарам ровӣ, агар иҷозат бошад як бор дигар саволро такрор мекардем. ҳар дар Рими қадим ҳар нафаре ки имкон дошт, пул дошт, сарват дошт, шароит дошт, дар вохӯриҳои хоса бо ширкати меҳмонони зиёд ҳатман як ғуломе дошт ки канораш меистод. яъне як ғуломе дошт махсус ки дар баъзе ҷоҳо ӯро номенклатор ном мебаранд. яъне вазифаи ин ғулом аз чӣ иборат буд? чӣ корро ӯ анҷом медод? мо гуфтем ки дар вохӯриҳои калон бо ширкати меҳмонони зиёд, меҳмонони олиқадр, он ғулом ҳамеша дар канори хуҷаин буд. хуб ӯ чӣ корро анҷом медод? Рими қадим ба ёд биёрен ва фикр кунед ки ҷавоби дуруст чӣ аст. маромад, 1 дақиқа вақт дорем, истифода кунед. ира то қаббоё метонам. چی مهمونای اونقدر در تکلیف شما قبول کردن اومدن؟ در دوره ریم قدرم میومد آخو خم غلام چی نه آخو غلام یا سوفیری میکردن یا شاید و وقتی صحبت میکنن وقتی قبض میسن او را گوش میکنن که همو مهمون چی میگه نه ایجاد آخو چی عطفیت کرد؟ این همجا نومنکلاتو نومنکلاتو یا اینکه هم کدوم مهمونای اونقدر به تکلیف پذیرفته اومدن نامی همه می‌نویسن نام گذاشتن حیات گرفته نه آخه باید شهود این کارو میکنن این میگن که دورنده ها مقصد سر بوی فقط دورنده که نامشون همه غلام میخوان خودشون باید اولویت میکردن همون کیها با مهمونی دعوت شدن گفته همه همونا ممکن که تکلیفشون پذیرفتن 1 دقیقه وقت شما سپاری شد. مرامت
ба хулосае омадем ки шояд вазифаи ин ғулом дар ҳамон буд ки меҳмонҳое ки ин сарватмандон яъне дорандаҳо даъват мекарданд ҳамон меҳмонҳои инҳоро ҳамин ғулом номнавис мекард яъне ки ба меҳмонӣ омадаасту шояд ки наомадааст. ва чаро то охири маҳфил бояд канораш меистод? Агар мақсад номнавис бошад дар оғози маҳфил рӯйхатро ба дасташ бояд медод ва мерафт. дар ин ҷо муҳтарам ровӣ як варианти дигар ҳаст ва ба ин низомиддин пешниҳод мекунам. Маромад. муҳтарам ровӣ ба фикри мо ин аммо суфлёрӣ мекард, яъне ҳангоми суҳбат кардан хотиррасон мекард, яъне худи ҳамсуҳбатро шахсе ки ҳамсуҳбат бо ҳамон раиси ҳамон ғулом ҳамонро хотиррасон мекард ки ин кас фалон фалон одам. Яъне ӯ намедид ба назартон? чиро дар хотир гирифта наметавонист? Хеле наздик омадем, хеле наздик омадем. ном ва боз чиро? ном ва мақомш бошад. ҷавоб комилан дуруст аст. ному вазифаву ҷои кору намедонам кадом як чизои дигаре ки ба ёд гирифта наметавонист вақти меҳмонони зиёд буданд. ин нафар ғулом ба ӯ чӣ кор мекард? ёдрас мешуд ки ин ки аст ва чӣ кора аст. ҳамин чиза ба хотир меовард. саволи рақами 11 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он нафар бо ному насаби Игор Крутой чанд карат бо медали тилло ва диплом сарфароз шуда буд? ин дар солҳои 2001, 2002, 2004, 2005, 2007, 2008, 2009, 2010 ва 2011-12. ин дипломи як чемпионат буд. шумо баъд як дақиқа гӯед ки чӣ гуна чемпионат? дар мавриди оҳангсоз ва овозхон Игор Крутой умедворам шумо маълумот доред ва баъд як дақиқа фикр мекунам ки ҷавоби дурустро пайдо мекунед. савол фаҳмо аст ва маромад як дақиқа вақт барои фикр кардан. ممکن 5 کاره باشه 5 کاره قهرمانی اون که جو باشه سالان یا کنه که باز 5 بار سوالات گرفتن المپیک بازی المپیک نباشه نبوده سوال رو تکرار کنید نه المپی نشده المپی 2001 کدوم چمپیون سال یکم با گفت 2000 با 2000 چند گفت 2001 2002 5 بار گفتم مقصد 5 کرات حساب کنیم نه 5 چمپیونات سال رو ببینید کدوم سالش نبودم تو 2012 2000 ببینید کدوم سال 5 گفتم ما در اینجا مقصد چیه 5 карата чемпион шуд. Ягон вакани дар чӣ охи дар Россия? Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд, маромад. шояд ин Игор Крутой ҳасаби он ки продюсер ва оҳангсоз буд, ягона метавонад ки ин чемпионат ё ки бозие ки гӯё мусиқа ва варзишро ба ҳамдигар муттаҳид созад. ин шояд рақси рӯи ях бошад ки оҳангашро ин маҳз ҳамин Игор Крутой ҳамин нафар оҳангбандӣ мекард. Шояд аз ҳамин сабаб. Шумо фикр мекунед ки муаллифи оҳангам агар аз оҳангҳои масалан тасаввур кунед ки аз Шопену намедонам аз оҳангсозҳои машҳури дунё аз Баху аз инҳо иҷро карда бошанд, баъд онҳоро чӣ хел пайдо мекунанд ки барошон медалу диплом медиҳанд? Агар ба фикри шумо ки ба оҳангсозам медали тилло ва диплом бидиҳанд, дар ин ҷо боз як ҷавоби дигар аст ки шояд тефи бошад. тефи, ҷоизаи тефи.
кадомша қабул кунам? Греми, тефи, кадомаша? кадомаш ки ҷавоб дуруст дошта ҳар душа қабул кунем. ё тефи ё греми. ё тефи ё греми. хуб, мо ҳар ду ин ҷавоба қабул мекунем. ҳар ду ин ҷавоба қабул мекунем. ва бояд гӯям ки ҷавоби аввалатон инҷо дуруст нест. ҷавоби дуюматонам дуруст нест. инҷо гап дар бораи чемпионати Украина оид ба футбол меравад ва ӯ ҳамчун муаллифи гимни Шахтёр, яъни 5 карат ҳамин гуна медали тилло ва диплом ба даст оварда буд. муаллифи гимни суруди ҳамон клуби футбол. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт як сокини вилояти Иркутск қарз мегирад то ҳамон корро анҷом бидиҳад. гап дар бораи кадом кор меравад ки ин ғайриқонунӣ буд ва касе ин корро анҷом намедиҳад. ва барои мисол дар амрико шуморо ба баъзе ҳамин гуна нуқтаҳое ки ҳамон чиз омода мешавад мебаранд ва шумо баъзе коғазпораҳоро аз он ҷо метавонед ки ёдгорӣ бигиред барои худатон. гап дар бораи куҷо меравад? ва ин сокини Иркутск қарз гирифта буд ки чӣ кор кунад? савол фаҳм аст? яъне ин коре ки сокини Иркутск бо пули қарз мехост анҷом бидиҳад кори ғайриқонунӣ аст. хуб, аммо дар амрико ба ҳамин гуна ҷойҳо барои мисол гурӯҳҳои сайёҳиро мебаранд ва онҳо метавонанд ки қонунӣ, яъне рӯи рост бе кадом як вай аз он ҷо баъзе коғазпораҳоро бигиранд барои ёдгорӣ, барои хотира. хуб, шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад? чӣ кор кардан мехост он сокини Иркутск? ва ин чӣ ҷойҳоест ки баъзе сайёҳон дар амрико ба он ҷо мерафтанд ва боз чизеро ёдгорӣ мегирифтанд? марҳамат, фикр кунед. инҷа баъд чӣ хеле ки дар амрико мақсад амрикода долларо не подлежит для объекти додугириф гуфта мескунад гу долларо лекин фальши пулои фальшиви қалбаки марказӣ пулҳои ба инҷа ин мегӯяд ки қарз гирифту ғайриқонунӣ вай баро кушодашавӣ шояд ҳамон принтерша хариду шояд як вақто солша нагуфтана як вақто Иркут қарз мегирад ғайриқонунӣ, лекин дар Россия як гурами кор шуда буд ки вақте ки ғайриқонунӣ як пул чоп мекунад ки меқатлад. лекин дар амрико вақте ки аввалин бор принтер пайдо мешуд ки може би ба Россия гӯяме гӯям якта қарза рӯзгорон дига қарза мегирад чек метиҳам ки сарам коғаз бора лекин туризм ба тур намегирад. несай америкада ҷа гуфтам сайёҳ мумкин нест. сайёҳо чӣ сайёҳо фақат ба хотири хуб, як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ, мо як вариант мехоҳем ба ин савол пешниҳод кунем. шояд ин чопи пулҳои қалбакӣ буд. яъне сокини Иркутск аз бонк қарз гирифт ки чӣ кор кунад? пулҳои қалбакӣ чоп кунад. хуб, пулҳои қалбакӣ принтер харад ва пул чоп кунад. хуб, ва дар амрико гуфтем ки ба он нуқтаҳо баъзеҳоеро мебаранд ва метавонанд баъзе коғазпораҳоро ёдгор бигиранд. бале, яъне ҳамин пулҳои сунъиро шояд метавонанд пулҳои сунъиро бигиранд? ҳамин ҷавоба қабул кунем ё варианти дигар дорем? бачаҳо, марҳамат.
мумкин бошад ки ба ғайр аз гуфтем пул боз гӯем расмои қадимае ки уна копия карда фурӯшанд мумкин бошад ки имзоҳои он каса вай қалбагӣ кунану дидем баъд чек қимат фурӯшанд ҳамин Қоғазҳои қиматнок шуд. чизое ки гӯем қалбакӣ месозанд суратҳо мусаввараҳо ҳамин тавр бале ба ин сокини иркутск қарз гирифт ки чӣ кор кунад ҳамин чизҳоро нусхабардорӣ кунад нусхабардорӣ кунад ва ба фурӯш гузорад хуб шумо ду вариант доштем пулҳои қалбакӣ ва чопхонаҳои пул дар амрико ва варианти дигартон мусаввараҳо ва кадоме аз ин вариантҳоро интихоб мекунед барое ки як ҷавоб бояд дошта бошед шумо ман оли намедонам ки ҷавобҳо кадомаш дурустанд ва оё дуруст ҳастанд вале шумо фақат як ҷавоб бояд пешниҳод кунед маромад кадом ҷавоб пешниҳод мекунем кадом ҷои дидани бо ба пешниҳод мекунам барои мусаввараҳоро барои чӣ барое ки бо оянда ва ё рафта мисол ба давлати худошо ма бояд дар бораи мусаввараҳо нақд кунам баъд бояд ки бо одамо гашта биён фаҳмо як тарзи реклама мусаввараҳо аст яъне ки суратҳо аксҳо аксҳо мусаввараҳо ҳамин ҷавоба қабул кунем ҳамин тавр ҳамин ҷавоба қабул кунем ҳамин тавр бале офарин ҷавоби нодуруст аст ин ҷо гап дар бораи пул мерафт ҷавоби аввалтон дуруст буд пул ин нафар сокини иркутск аз мон қарз гирифт ки кадом як таҷҳизоти нусхабардорӣ бихарад ва пул чоп кунад ва ин тираш хок хӯрд ба хотире ки ғайриқонунӣ аст аммо дар амрико гурӯҳҳои сайёҳоро ба чопхонаҳои пул мебаранд ва ҳамон пораҳои аз коғазҳои пул ки ҳаст ба хотири ёдгорӣ мегиранд ва онҳоро иҷозат медиҳанд ки бигирен ҳамон коғазпораҳои масалан аз истифода берунро ва онҳо ин чира ба хотири ки дар он ҷо буданд ҳамчун ёдгорӣ мегиранд ҳамроҳшон саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол охири асри 19 ҳамон моеъ фақат барои фабрикатсияи парафин ва баъзе корҳои поккории кимиёӣ истифода мешуд гап дар бораи кадом моеъ меравад саволро агар имкон бошад охирҳои асри 19 ҳамон моеъ фақат барои фабрикатсияи парафин ва баъзе корҳои поккории кимиёӣ истифода мешуд агар як қисми ҳамин савола бигирем барои фабрикатсияи парафин он мавод моеъ истифода мешуд гап дар бораи кадом моеъ меравад умедворам савол фаҳмо аст як дақиқа вақт фикр кунед ҳосил кардани парафин эфир ки парафин яхта кунем баъд муш ҳам пайдо мешавад эвай пайдо мешавад собун пайдо мешавад баъд барои тайёр кардан барои чӣ гуфт
аз онҳо одатан парафин ҳосил мекунанд. мақсад дезинфекция, мақсад гем хеле вай барои як части парафин бошад. як қисми парафине ва кове поки эфир покию бо кори ва истифодаш мебаранд. дуруст ки баъди соли бистам гуфтам гирава ихташабон чуба як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ ба ин савол аъзои даста шаҳриёр ҷавоб медиҳад. инҷо аъзоёни гурӯҳ маслиҳат кардем ва ба хулосӣ омадем ки ин моеъи номбурда моеъи химиявӣ эфир мебошад, яъне барои омода сохтани парафин низ вайро истифода мебаранд ва то асрҳои 20 онро ҳамчун танҳо ба сифати ҳамки моддаи поккорию барои тайёр намуди ягон модда истифода мебурданд ва дар асри 20 вайро ин моддаро аллакай ба сифати моддаи матҳушкунанда, яъне эфирро то ҳол каму беш ба сифати моддаи матҳушкунандаи ғайри ингалятсионӣ истифода мебаранд. шояд ин ҳамин эфир барои эфир бошад. хуб, бояд гӯем ки ҷавоб дуруст нест. барои мисол шумо дар факултаҳои ман дар самти тиббӣ таҳсил мекунем, худи ба даст овардани вазалинам амун заминаш аз чӣ пайдо мешавад? нафт. яъне ҷавобе ки инҷо шумо бояд пешниҳод мекарден ин ҳамон нафт буд. ин чиза акнун шумо бисёр хуб медонед. ба ҳар сурат дар бозии аввал мисли он бозӣ кардем ки бачаҳо дар мавсими пурра бозӣ мекунанд ва айнан ҳамон ҳисоб вале ба ҳар сурат ҷолиб буд. умедворам ки бозиҳои дигари шумо бозам ҷолибтар мешавад ва шумо аллакай бо услуб ва тарзи пешниҳод ва шӯхиҳо ва ҷиддияти ровӣ аллакай ошно шуден ва умедворам ки дар бозии дигар шумо метавонед ки ҳатто аз савол дарҳол ҷавобро пайдо бикунед. ёдрас мешавам ки ин тим шифо ном дошт. дар мавсими аввал бозии аввали худро дар мавсими нав дурусттараш бозии аввалини худро баргузор карданд ва умедворам идома бозам хубтар ва беҳтар хоҳанд шуд. ба муаллифони саволҳо, ба бинандаҳои азиз самимона изҳори сипос мекунам. дар экранҳои мо намудор аст почта, дар экранҳои шумо ва ин почтаи мо аст. метавонед ба он саволҳои худро бо навиштани манбаъ, маълумоти иловагӣ, пайвандҳо ё ссилкаҳо бифиристем ва мо баъди санҷиш албатта саволҳои шуморо истифода мебарем. то барномаи дигар, Субҳон Ҷалилов будам. комёбу муваффақ бошед.